дӯстони азиз, салом ба ҳама. Бинед ман ҳама гулоя инҷода меғалти Сиёвуш инҷа бироварда мондам шона мана хел ман ин вай тахтача оварда мондам. Баъд ба ҳазур ҳамаш монда шуда барое ки да инҷаҳо мемонди шона меғалтидан хел яктарафа мешудан камтар офтобак да хушрӯ истанд гуфтам. ҳанами хел ман имрӯз соат аллакай 12 рестай балкома уборка кардам, ҷамъ кардам, тоза кардам. Яке аз тамошобинон наистиян ки вай усталашон бинану хай чизе ҳаст вай мондагӣ ҳастем бо ҳатман имконият бошад ҳамаша фасон мекунем не ки имконият нест барои ҳамин ҳозирашта ҳама хел ҳозирашта хай балкон чихелай бе ҳамин коробка намешад ё коробка ё ки ягон ҳамаш дарунаш аму инструментҳои шавхарам ҳастанд ҳама хел тамом ягон латтаҳои нодаркор ҳастанд нодаркори даркорда ҳама хел полошашто тоза кардам берун шамолай трезоҳо пӯшидам ва инҷа ин халати шавхарама пурра кашол кардам ки то ки пурра хушк шавад ҳавая ҳама хел халатшон вазбин пахтагини тозаи хушрӯ ҳастай ҳама хел вазбинай дарозай ҳам мегӯм ки хайрият ки ҳамин мошинаҳо ҳастанд ҳамин мошинаҳоя имконият ҳаст ки харида истифода барем агар не ман намедам ин масалан ҳам хел чизои ғафса чхел мешудем ман ба ёдам ҳаст ки вақтҳои пеш вақте ки мошина надоштем ман синфи 9 будам ки мо соҳиби мошина шудем хонаи очамшонда гӯем баъд вақте ки шавҳар кардам хонаи сурхшудоманамда низ мошина набуд 1 сол қариб гӯем ман дасткати либос мешудам ва ҳама чиз ман одат кардагӣ простин бояд ки ҳар ҳафта алиш шаванд дастархоно полотенсаҳо хеле чизо бояд ки тез стирка шаванд ман наметавонам ки як полотенсакати масалан 1 ҳафта 2 ҳафта дастро хушк кунӣ ҳамин як бор дубор истифода бурдем тамом уже стирка менад як бор стиркаи сафед бошад стиркаи сафеда бояд ки салфеткаҳои кухни ини вай ванна салфеткаҳо бояд ҳамашон полотенсаҳо бояд ки стирка шаванд ҳалам хел барои ҳамин худо ба шукр ки ҳама хел имконият ҳаст ҳозир ба ҳазур ман ҳамин чизои ғафс чизои калон чизое ки дасткати беҳад душворай шуштан дар мошина меандозишона 1 соата мешун тоза хушрӯ карда метиятад фақат ки офтоб мекуниша тамом ҳанами хел дӯстони азиз худо ба шукр ки ҳама чӣ дорем ҳама имконият ҳастай ҳаракат кардан дар кор фақат барои соҳиби чиз шудан соҳиби ягон орзуҳои амалӣ гардондан ҳама инда бояд ки ҳаракат кардан дар кор хо мард бошӣ хо зан бошӣ гӯем ҳамин ҳаракат мекунӣ соҳиби як чӣ мешӣ анами хел дӯстони азиз ҳозир ман ҳамин сушилка пурри либос буд ман ҳамаша ҳозир хона гирифта мондам ва рафта ҳамаша ҷобаҷо кардан дар кор ва плитаи кухния ман тар карда мондагӣ ҳастам ҳозир мерем плитаи кухния хела шуд ки ҳамроҳ плита наштаем ман ба ёдам ҳаст ки вақте ки вай тобистон буд ман гӯем вақтҳое буд ки ҳамроҳ плита мешудем баъд менавистанд ки апай Нилуфар фақат кор бораш плиташӯӣ анами хел гӯем ман Сиёвуш инҷода аллакай шинам гуфтаста трезада дод мезанад ки ҳамҷода шинонед ман гуфта хай ҳама хели ман равам плитая шӯям аллакай ай саҳар ҳамин саҳар кати мехезӣ кору бор ман саҳари Нилуфарра гусел мекунам дадашкати соати уже 8:15 8:10 мераванд ва рости гап ин кор мекунӣ вай кор мекунӣ умуман гӯем ҳеҷ кор намекунӣ мебинӣ ки аллакай соат 10 шудай успед намекунӣ бо агар ки хӯрок бошад нағз бо набошад агар бо аллакай хӯрок тайёр кунӣ сар мекунӣ мебинӣ ки соат 12 шудай беҳад тез мегузарад вақто гӯем рӯзо ва чхеле ки мебинед ман ин аз елит гӯем истифода мебарам беҳад нағзаю лекин
бушам хеле баде ҳастае ки ва плитада мемонам. Бинен чхел плита вай мешад ҳама ваёш чӣ мегӯянд ҳамин чиркош бинен ман инҷа ҳокати буромадаги ҳама рӯғаниҳои об кардаги ҳастае ҳозир хушрӯ тоза мекунем ша. Ва бо як комментария ҳозир хондам наистиянд ки барои чӣ шумо рӯи дастархонтонда қанд намемонед. қанду донагӣ хеле чиз қанд донагӣ як падноси ҳамон қандгирак аст ку ҳавай пури қанд карда хушрӯ карда мондагӣ ҳастае. Ман ҳамин дуюм полкада мондагӣ ҳастам. дарунашо чӣ хеле мебинед қанд панд ҳама чӣ ҳастае. барои чӣ намемонам? барои ки ҳамин дастархона мепартоман қанд панд ҳама чӣ мебарам мемонам. кӯдаки майда чӣ хел ҳастае накуншагӯи все равно мерад мегирад мехӯрад мекушод чизе ҳаст. барои ҳамин ман қанд намемонам дастархонда ва меҳмоно ман ҳама чӣ тайёр карда мемонам. меҳмоно ки омаданд сразу дастархона мепартам ҳама чизоя мемонам. дина хай худӣ бошем масалан худо мо гӯем очаму дадаму хисраму ҳамин худиҳо гӯем қанд намемонам ман. барои ки ҳама медонанд ки кӯдакҳо мехӯранд фақат қандоя. барои ҳамин қанд намемонам. хубтараш ягон ширинӣ тайёр мекунем ягон пирог мирог хеле чизо тайёр мекунем мехӯрем. дина ман ҳам худам пирог тайёр кардагӣ будам ҳам очам бо пахлава гирифта овардан беҳад вай шуд. дастархон гӯем нормали буд. ҳамин чизои мехӯрдагӣ бурдем. чизое ки масалан қанд панд умуман ҳеҷ кас намехӯрад хонаи мода. ҳатман меҳмони вай бошад агар мо қанд панд вай чӣ мегӯянд мағзу чағзу хеле чизои ҳатман буроварда мемонем. кӯдакҳо ҳам хӯранд агар мебурорем мемонем. нами хел дӯстони азиз ҳозир тез плитаи тоза кунем. با تکش نروی ایسی بیا. دوستانی عزیز من نیلوفر گرفتم و رفتیم مایده کالاسکا کتی جای نقص کردیم. من جای راههای بینین چخل هم ماشا خوش رو کردیم اسفالت کردیم بهاد نقص دکر خرفتیم موزه عددش پول گیریم بعد میگیریم مغازین میدرویم. نیلوفر رفتم من دیدم مغازینه اپسنی این طرف کتی آمدن مغازین. من اینجا هم زدنی ساختستان اکرم نبینن بولودا دومینا ساختستان سیوش مانه. نیلوفر جم پیشش کشید به حد هوا گرم که
ман замепир каси таст бидам меке шамола ки нағз бо мана мо мороженое гирифтем сиёвуша хурдануша бинам ба маза ҳаст сиёвуш шавхарам гуфтанд ки равед вай мороженое харахнда гуфта аллакай сиёвуш не дадаш негуфтанд ку дадаш шитан ҳамунҷа сиёвуша бинан ҳам мебиёд сиёвуш ма фку сиёвуш недовольный барои ки ҳолам апаш мороженаша нахӯрдай нағма бозӣ кара шитай ма фку ман дида пишакой намедам мани ки бинен як гала пишакай сиёвушу Нилуфар шошон рафтиян барои ми пишако чӣ кори апаш кунад инам мекунад наздик нашав бо нагазад мана сурат гирифтеста мана вайша бинам хобай офтобагда сиёвуш рафтем ака сиёвуш чи ай кошка не собака мегӯ сиёвуш чизера бина собака чумчуқам бинад собака чи ай сиёвуш сиёвуш чи ай собака кошкаҳо ай моҳои Нилуфар бинан як рӯз саҳарӣ бофта будам шо шашта рафте мана дӯстони азиз чхел плита тоза шудагӣ ҳаст решоткаш низ тозаи хушрӯ мешавад афсӯс ки ман аввал ҳамин чиза истифода намебарам бинен инҷоҳош уже ваёш истодагӣ ҳаста Нилуфар ва ман тез ки истифода мебарам аллакай ман инҷоҳош тоза шудагӣ ҳастанд айва инҷоҳош низ пур будагам хел сиёҳ шудагӣ буда мана чхеле ки инҷода мебинед анам хел сиёҳ инҷоҳошам буда ва фақат ҳамина истифода мебарам тез истифода мебарам аллакай хела тоза шудагӣ ҳамин решоткаш буе ва плитаи тозада рости гап намехоҳӣ ягон пухта то ки чиркин нашавад лекин хӯрок тайёр кардан дар кор блинчик тайёр кардан дар кор бо ҳозир ай хӯрок сар мекунем соати 6 тез ягон мехоҳам ягон хӯроки сабукак мастобаи ҳамихел сабук бошад равғани не ҳамихел вай бошад мехоҳам ки чакакати кабутикати хӯрем лекин бисёриҳо моя мегӯянд ки шумо фақат мастоба мехӯред лекин ҳамон вақте ки мастоба кунӣ мешавам баъд ман видео мекунам ягон рӯзи дига бо ягон хӯроки дига мепазем ҳамихел шавҳари ман нағз мебинанд хӯроки суюқа баъд фақат мегӯянд ки ё ки мастоба ё ки макарон шурбо ҳамхали чизо кунем дӯстони азиз мастоба низ тайёр шудак суюқа кардам аввал ҳатман куда кашидам чхел суюқа ки ҳамхел зардаки кам равғани амин вай мехостам чакакати бошад гуфта ва ҳозир ҳатман кабутӣ мечашумша барое ки бисёр аз тамошобинон комментарияда дар бораи ҳамон манту гап заданд ки барои чӣ мантутон чапа барои чӣ шумо болошта зирбак накардену кабутӣ начошидену ва умуман
вай чӣ мегӯям хай мантӯи чаппа кардан баро ки осон шавад ҳам хай листа чаппа мекардам мемонам ҳам мардаку кор саросема буданд барои ҳамин ҳамин хел гирифта рафтам ягон вай накардам худи ҳастем гуфтам ва шавҳари ман рости гап нағз намебинанд ки вай кабутӣ бошад зербак темболи бошад гӯем пиёзу хеле вай ҳамин хел мегӯянд ки сливичный масло молен баса дига ҳич накунен мегӯянд барои ҳамин хотир ман ҳеҷ вақт пиёзу хеле кабутию хеле чизо намечошам кабутия гуфтанд ки ҳамин хел биёрен манам хел тарелкада гирифта бурдум шона ва ҳам хай тамом гӯем дига ягон чи вай не вай нада ана михел бинен алка Сиёвуш гиря кардестай тез хӯрок хунук шавад аввал авқотия барои резинка ҷанг кардеста чхели мехости бо шин инҷида ман авқот чимста шин ай ани шумо бисёр мехостем ку